салом, номи ман Нилуфар аз Хурдӣ то ин ҷониб дар ноҳияи Рӯдакӣ зиндагӣ мекунам, ки аз Душанбе 20-25 километр дуртар аст. Мушкилиҳо зиёд буданд, аммо онҳо ҳатман монеа шуда наметавонанд, ки ман ба ҳадафҳои худ бирасам. давраи тақдирсоз дар ҳаёти ман ин сифҳаштӣ буд, ки ман ба барномаи English Access шомил шудам. Ин барнома ба ман на танҳо забони англисиро дод, балки арзишҳои муҳим ба монанди озодихоҳӣ, таҳаммулпазирӣ ва иродаи қавиро бахшид. пас аз ин барнома ман медонистам, ки чӣ ҳадаф дорам дар ин зиндагӣ ва барои ҷомеаи худ чӣ тағйиротҳоро мехоҳам. ман яке аз фаъолтарин ҷавонони Тоҷикистон шудам. билохира ман имконият пайдо кардам, ки ними ҷаҳонро гардам бо барномаҳои Global Yugrad, OSCE Study Tour аз тарафи донишгоҳ ва дигару дигар. дар соли 2019 ман вазифаи ҳамоҳангсози Makerspace маркази амрикои Душанберо гирифтам. дар муддати 2 сол мо ба ҷавонон малакаҳои техникии ҳозиразамонро омӯзондем. барномаи NASA Space Apps ҷаҳониро ба Душанбе овардем. аввалин онлайн курсро оиди Makerspace сохтем ва инак мо лоиҳаҳоро дар сатҳи ҷумҳуриявӣ пеш мебарем. ман бо шариконам нақша дорем, ки лоиҳаҳои худро идома диҳем, то ки бештари ҷавонон соҳиби малакаҳои замонавӣ гарданд ва дар оянда худро бо ҷойҳои корӣ таъмин намоянд. ман боварии комил дорам, ки мо метавонем ҳамаи соҳаҳои кишварро бо ҷавонони босавод, соҳаи маорифи замонавӣ, муассисаҳои ростқавл, занони пешқадам ва волои ҳуқуқи инсон ба дараҷаи олӣ расонем.